Сагбузови чай сагаб не фақат. Сагаби. Кичкай нав 10 моҳай. 10 моҳай сагаби. 5000 сомон мегаша, бо муомила дор. Саг 10 моҳа на, нигоҳ кунед, сага. И ҷои шириш ба чанда? 5000 сомон мегаша, бо савдо мекунем. Ина мақсад сага бинед. 10 моҳа сага. Саги 10 моҳа. Номери телефон чанда? 003 22 59 43. Кас харидор бошад, ҳамин номерро занг бизанад. 5000 сомон мега саги 10 моҳа, бо арзон мешавад. 10 моҳа. Ҳамин якним сола шавад, чина кес мешавад инҷо сага. Сага. Кас харидор бошад, ҳамин номерро занг бизанад, номерашо дар описание мемонам бо. Сага. И порода чия брат? Алабай. Чак нига сага. Ясла 3 моҳа. Алабай. Сага нига. Тоза саги дем. Сага нига. Ясла 3 моҳа. Нархи чӣ мешидака? 1800 мегашад, бо муомила дор. Ака ҳасти нест бугадам калаш як. Сага нига калаш. Айн калаш килса. Кала би. Номер чанд, ака? 909 909 10 10 66 66 88. 88. Кас харидор бошад, ҳамин номерро занг бизанад, бо муомила мешавад. Сага нига фақат. Ясула 3 моҳ. Ясула 3 моҳа. Саг кан кардни. Ина шофёрмон занака ёдиш додесем, ина. Ана бошан шогирдо роишон ка, ака, иншолло ма михто дастгиришон мекунем. Бе як Не, бачо, сер хуб акай зои. Салом алейкум, акай Зоир, ин ҳами шогирдои худат ай. Ма, ака, ба дастгирии ҳами худат, иншолло, ба амри Худо ҳами бачаҳакора ёд додесам. Ана бошан шогирдо роишон ка, ака, иншолло, ба амри Худо дастгиришон мекунем. Бе ягон проблема, ака, ин ҳами ҳамаш омада ёд гирифтесааст. Ин ай шофёрмон занака ёдиш додесем, ина. Шаҳри Москва. Не ки бе ягон фанду фреба, иншолло, ба амри Худо биен. Номи ман Раҷабалӣ, ака, ин базаи мо ай, любой намун техникада, ака, ёд метем, ҷавобу саволаш қайд. Боқӣ дар паноҳи Худо, Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. Салому алайкум варахматуллоҳи вабаракоту. Акай Зоишо, инем бародаро ҳамаи нагитами насиб соқ саломат ба дастгирии шумо, алла Худо шумош хуром, иншолло, ама Худо хайр бигем ки қариб буд шидай. Ташаккури бисёр ба шумо, ака. Ҳам хеле бачаҳо бисёр шавад, ки ҳам дастгирӣ кунанд бачаҳои ғариббачаҳоро. Худованд доимо сарбаланду ободу хонаобод бошиву чӣ муроду мақсад дорӣ, ба муроду мақсад барасӣ. Акай Зоишо, анам хеле шеърҳои нав пайдо шавад. Тоҷикистон ба пеш. Я саги дига. Бо я саги алабай. Ишнаки ай 2 сола боло. Ай 2 сола боло ай саг. 10,000 мегаша, бо муомила мешавад. Сага нигоҳ кунед фақат. Ма. Палон бу. Палон, палон, палон. Сага нигоҳ кунед. Фақат саг демода. 10,000 мегаша, бо муомила мешавад. Кас харидор бошад, номерашо дар описание мемонам, хай. Занг бизанед, бо муомила мешавад. 10,000 сомон мегаша. Кӯ ка дандонша нишон тиҳам боша. Нияташ созай. Иш. Чанд та шикастагӣ? Як ташам халон. Як та шикастагӣ. Я ина саг не ки 2 сола боло не чанд кили ҷанги сагайда. Саганде. Фақат. Саганде. Я буда саг буза чай сагане фақат алкада. Саг чорним азо мегаша 6 моҳа. Алкада. Чорним азо мегаша. Айним магарна чорним азо бо муомила мешавад. Вақта сагам не. Я тош будонака. Я Яка. тош дака. Сага фақат. Саги авла. Чорним азо мега бо муомила мешавад. Номеро чанд ака? 900 900 75 75 43 43 46. 46. Кас харидор шуд, ҳамин номеро занг занам, бо муомила дорам мақсад. Ин саг алкада сага фақат. Беҳтарин саг. Нигоҳ. Саг нав 6 моҳа кичика да. Кичика фақат, кичикави, уна шоу. Кичик. Оу, ранги хирс, бачаи хирс. 25 рӯза дига. О, гӯши думаш медагия, кичика дига. Ранги бачаи хирс авеш кичикави. Пародаш яка? Пародаш алабая. Сага. Чанд қайнай? 25 рӯза. Ранги бачаи хирс. Кичик гарани зуд. Кичикави. 600 дега бо муомила дора. 600 сомон мегаша бо муомила дора мақсад. Бо аз меша. 600 сомон мега бо аз меша. Ака 600 дега сага гириш. 600 дега. Не, хай сага гириш ака. Я дора 600. Хирс. Я кана номер телефон чанд ай? 909 909 10 66 88. Каси харидор бошам кичика? Кичики девона. Дар номеро занг занем бо муомила мешавад. Боз арзон мешавад. Дар писанд мемонам номероша. Кичика не, кичика ранги хирс. Кичика. Кичики дига бо дар мобузур кӯран дига фақат. Алабай кичик. Кичика дига. Кичик чанд кидни алабай? 103, 100 сом. Алабай турецкий. Алабай Бу турецкий. пашмон. Ду Панҷ дона та буд, шумоя. кучкои наш 700 сум фурӯхтем. Моданию. Кичика. Турецкий. 100 сом шунига бо арзон мешавад. Кас харидор шуд номероша дар писанд мемонам. Номеро чанд ака? 915 915 43 43 11 11 93. 93. Кас харидор шуд ҳамин номеро занг занам. Бо муомила мешавад. 100 сом шунига. Кичикои турецкий алабай.